Ёдгор Файзов, раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҳамзамон сардори минтақаи мудофиаи ҳудудии рақами якум, зимни баррасии ҷаласаи муштарак бо аъзоёни минтақаи мудофиаи ҳудудӣ, ки мураккаб аз роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сардорони риёсату кумитаҳо ва идораву муассисаҳо мебошад, вазъияти минтақа ва ҷаҳонро мавриди расидагӣ қарор дод. Қайд дошт, ки вазъияти ноамн дар кишвари ҳаммарзи Афғонистон моро ҳушдор медиҳад, ки таъмини суботи дохилиро ҳифз намоиму дар ҳолати эҳтимолӣ халалдор сохтани марзи давлатӣ баҳри ҳифозати хоки муқаддаси кишвар истодагарӣ намуда, аксул амали ҷавобиро аз худ нишон диҳем. Тибқи маълумотҳои расмӣ, айни ҳол вазъият дар волусволиҳои Бораку Зебок ва моҳи майи Ҷумҳурии Исломии Афғонистон мураккаб боқӣ монда, гурӯҳҳои тундрав аксари минтақаҳои назди сарҳадиро таҳти тасарруфи худ қарор дода, ба инфрасохтори кишвари ҳамсоя хисороти молию ҷониро ба бор овардаанд. Ёдгор Файзов, роҳбари вилоят, тақвият додани захираи моддиву техникӣ ва инсониро дар шаҳру ноҳияҳои қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон вазифаи муҳими кори аъзоёни минтақаи мудофиаи ҳудудии рақами як ном бурд. Ба ин далел муайян ва мушаххас намудани ҷойҳои амн, захираи маводи сӯзишворию хӯрок ва либосворию нақлиётро дар ҳолатҳои эҳтимолӣ барои қабули гурезаҳои иҷборӣ аз хоки кишвари ҳаммарз муҳим ва зарурӣ маънӣ дод намуд. Комиссари ҳарбии вилоят қарори дахлдор оиди вазифаҳои роҳбарони сохторҳои марбута ва вазифаҳои хизматии онҳо маълумот манзур кард. Сардори риёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон роҷеъ ба тақвияти амнияти миллӣ, таҳдиди хатарҳои эҳтимолӣ дар минтақаҳои ҳаммарз бо давлати Афғонистон, ҳолати омодабошии минтақаи ҳудудӣ ва чораҳои амниятӣ оиди ҳифзи сарҳад ибрози назар кард. Оиди мавқеи риёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, сардори риёсати мазкур дар бораи ҳифзи иншооти муҳим ва махсусан муҳим, тақвияти постгоҳҳои назоратӣ ва назорати ҳаракати нақлиёти дохилӣ маълумот манзур намуд. Инчунин қайд дошт, ки насби камераҳои мушоҳидавӣ ва наворгирӣ бахусус дар иншооти муҳими давлативу стратегӣ бо аҳамият мебошад. Масъули риёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон оиди фаъолияти отрядҳои сарҳадӣ, постгоҳҳо, дидбонгоҳҳо ва гурӯҳҳои махсуси сарҳадӣ, ки дар таъмини муҳофизати сарҳад нақши бориз доранд, маълумот манзур намуда, афзуд, ки қушунҳои сарҳадӣ дар ҳамаи ҳолатҳои эҳтимолӣ омодаанд хатти марзи давлатиро муҳофизат намоянд. Раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов оиди ҳамоҳангсозии нақшаи амал бо аҳолӣ ва кӯмаку дастгирии сарҳадбонон ибрози назар намуда, афзуд, ки ҳамкории сокинони назди марзӣ бо сарҳадбонон дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, ин амалро тақвият бахшидан зарур мебошад. Прокурори вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷиҳати иҷрои вазифаи хизматӣ дар асоси талаботи қонунҳои ҷории Ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот манзур кард. Сардори риёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бошад, бобати фаъолияти муташаккилона дар ҳолатҳои ғайримуқаррарӣ, ташкили минтақаҳои амн дар вақтҳои эҳтимолӣ, таъмини хаймаҳои муваққатӣ, хӯрок ва хизматрасонии тиббӣ ҳисобот дода, зарурияти доир кардани ҷаласаи комиссияи эвакуатсиониро пешниҳод намуд. Раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов ҷиҳати ҳарчи бештар тақвият додани фаъолияти ҷаласа ва машқҳои муштараки мудофиаи ҳудудии рақами якум ибрози назар намуда, афзуд, ба ҷиҳати оне ки вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо Ҷумҳурии Исломии Афғонистон марзи муштараки тӯлонӣ дорад, ба ин далел пурзур намудани фаъолияти минтақаҳои мудофиаи ҳудудӣ, ба таври доимӣ дар ҳолати омодабош қарор додани аъзоёни ҷаласаи минтақаи мудофиаи ҳудудиро зарур хонд. Ба иловаи ин афзуд, дар баробари ин амалӣ намудани чораҳои посухдиҳӣ ба амалҳои баъзе аз гурӯҳҳои носолими ҷомеа, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол мебошанд, чораҷӯӣ карда шавад. Анвар Имадшоҳ ба рафти корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои ҷашнӣ, бинои сеошёнаи Раёсати адлия, ки ба мақсади муҳайёсозии шароити мусоиди корӣ барои кормандони Идораи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва Идораи нотариалии ноҳияи Дарвоз бунёд мегардад, шинос шуда, барои сурат бахшидан ба корҳои сохтмонӣ, сифатан ҷавобгӯи талабот анҷом додани корҳои бунёдӣ маслиҳатҳои судбахш доданд. Дар деҳаи Хумвари деҳоти Қалъаи Хуми ноҳия ҷонишин раиси вилоят бо ҳавзи тозабунёди нигаҳдорӣ ва парвариши гулмоҳӣ, ки бо иқдоми соҳибкорони ватанӣ барои парвариш ва нигаҳдории моҳии нодири гулмоҳӣ бунёд ёфта, таи моҳҳои охир фаъолияти самарабахш дар парвариши гулмоҳӣ дорад, шинос шуда, барои ривоҷи ин соҳаи сердаромаду манфиатбахш дастур дод, то бо васеъ намудани майдони ҳавзҳои моҳипарварӣ, ба тиҷорат баровардани он дар рушди соҳа саҳми муносиб гузоранд. Ҳамчунин ҷонишини раиси вилоят Имадшоҳзода Анвар Имадшоҳ бо раванди корҳои сохтмонӣ дар бунёди нағми 300 метра миёнҷои ҷойи деҳаи Ёгел ва Ширгова дида намуд, ки корҳои бунёдӣ дар ин нақби муосир акнун шурӯъ гардида, бо анҷому мавриди истифода қарор гирифтанаш монеаҳои ҷойдошта дар рафту омади тарафайни нақлиёти боркашу мусофирбар дар ин минтақаи монеаэҷод ба пуррагӣ аз байн меравад. Ба хотири сурат бахшидан ба корҳои бунёдӣ ҷонишини раиси вилоят ба нақбсозони ватаниву хориҷӣ дар минтақа суҳбати хотирмоне анҷом дод, ки боиси ҳавасмандии нақбсозон дар сурат бахшидан ба корҳои сохтмонӣ гардид. Хоруғ, маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳрест дар иҳотаи кӯҳҳои гардунраси ватан бо боду ҳавои тоза, маъмулан шаҳри диёри домани гардун. Бо чунин баландӣ, ки аз сатҳи баҳр беш аз 2200 метрро ташкил медиҳад, Хоруғ ягона маркази маъмурӣ дар қаламрави ватан мебошад. Беназир ва бемисл аст. Имрӯз бо саҳму талош ва заҳматҳои шаҳрвандону аҳли ҷомеа Хоруғ низ қабои зебои идонаро ба бар намудааст ва хурду бузурги он бо тафохур ва 30-солагии ҷашни муаззами ватан, истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон омодагии пурра доранд. Дар ин росто даҳҳо иншооти муҳим дар шаҳри Хоруғ сохта шудаву сохта шуда истоданд, ки яке аз чунин шоҳкориҳо бунёди гулгашт дар хиёбони Шириншоҳ Шоҳтемур мебошад, ки бо маблағгузории ширкати мобилии Тисел роҳандозӣ мегардад. Дар ин ҷо корҳои ба тартиб овардану омода намудани сиёҳхоки мавзеъ барои гулшинонӣ як ҳафта пеш оғоз ёфт, ки имрӯзҳо бо маром ҷараён дорад. Намудҳои гуногуни гул бо рангу тобишҳои зебо дар ин ҷо шинонда мешаванд, ки барои сокинону меҳмонон болидахотириву илҳомбахшӣ хоҳанд намуд. Бояд гуфт, ки дар ин ҷо бо ибтикори шабакаи мобилии Тисел алоқаи интернетии вайфай манзури бошандагон хоҳад гардид. Раиси шаҳри Хоруғ Мирзонабод Алишер Худобердӣ аз рафти корҳои бунёдкорӣ дар ин гулгашт дидан намуда, бо аҳли заҳматписандон суҳбат ороста қайд намуд, ки миллати тоҷик аз оғози таърихи хеш шаҳрдор буданд ва шаҳрдорӣ мекарданд, тоҷдору давлатдор буданд ва дар масири мавҷудияти худ бо маншаъ аз рукни зебопарастии худ ҳамчун миллати созандаю бунёдкор шинохта шуданд. Имрӯз бузургшаҳри ватан Душанбе, ки шаҳри гулҳо ном гирифтааст, бо тобишу рангорангии худ ҳар як меҳмону сайёҳ ва шаҳрвандони ватанро тасхир намудааст ва дар ин раванд имрӯз ҳар як шаҳрҳое дар гӯшаю канори ватан ҷойгир буда ба сони бузургшаҳри ватан Душанбе нозанин ҷолиб шуда истоданд, махсусан шаҳри Хоруғ. Инчунин раиси шаҳр ба ҷараёни корҳои таъмирӣ ва аз навсозӣ дар бинои маркази саломатии шаҳри мароқ зоҳир намуда, ҷиҳати пешбурди корҳои сохтмонӣ бо сифати ҷавобгӯ ба талаботи замон супоришҳои иловагӣ дод. Иброз гардид, ки саломатӣ яке аз он самтҳои пешбарандаи ҳаёт мебошад, ки таваҷҷӯҳи муҳим ва аввалиндараҷаро тақозо дорад. Бешак, чунин марказҳои саломатӣ бояд бо сифати баланд, бо ихлоси хоса сохта бигарданд ва барои хурду бузурги ватан хизматрасонӣ намоянд ва муҳимтарин неъмат дар ҳаёти инсон ин саломатӣ ҳаст. Маркази саломатии шаҳри Хоруғ дар баробари таъмир, аз навсозӣ бо таҷҳизоти муосири замонавии тиббӣ низ муҷаҳҳаз хоҳад шуд. Ҳамчунин раиси шаҳри Хоруғ аз сохтмони майдончаи варзишӣ дар маҳаллаи табобатхона дидан намуда, баҳри дар сатҳи зарурӣ бунёд намудани он ба масъулин супориши қатъӣ дод. Қайд гардид, ки варзиш на танҳо гарави саломатӣ, балки яке аз самтҳои солим нигоҳ доштани аҳли ҷомеа, пешгирӣ аз оворагардии ҷавонон мебошад. Мо бояд ҳарчи бештар ба ин самт таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, варзишгарону насли ҷавонро тарбия намоем, қайд гардид зимни суҳбат. Рафти корҳои сохтмонии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами панҷуми шаҳри Хоруғ низ аз назар гузаронида шуда, иттилоъ дода шуд, ки дар сохтмон аллакай 70% кор ба сомон расонида шуда, алъон сохтмончиён ба андовакунӣ ва сафедкунӣ саргарми кор мебошанд. Ба иттилои масъулон, 65 нафар кормандон ба кор ҷалб гардида, кор дар ин раванд бо суръат ҷараён дорад. Инчунин роҳбарияти шаҳри Хоруғ аз дигар иншооти ҷашнӣ, сохтмони бинои хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Хоруғ дидан кард. Аз рӯи иттилои масъулин, дар бино 65% корҳои сохтмонӣ аллакай ба сомон расонида шуда, бинокорон ба корҳои бетонрезӣ, андовакунӣ ва дигар корҳои дохили бино машғул мебошанд. Раиси шаҳри Хоруғ ба масъулин оид ба бартараф намудани баъзе камбудиҳои ҷой дошта супоришҳои судманд дод. Қайд намуд, ки ҳар як иншооте, ки имрӯз бунёд мегардад, он барои даҳсолаҳо, барои наслҳои оянда бунёд мешавад. Аз ин рӯ шарти асосии ҳамаи созандагиҳо ва бунёдкориҳо ин сифати хуби кор, ба талабот ҷавобгӯ будани он мебошад. Гуфта шуд, ки бинои хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Хоруғ бояд, ки даҳсолаҳо барои сокинони маркази вилоят хизмат намояд ва аз коргарон заҳмати фаъолонаву софдилона тақозо гардид. Гурӯҳи кории ҳукумати шаҳри Хоруғ таҳти роҳбарии раиси шаҳр аз корҳои сохтмонӣ дар мавзеи Ниводаки шаҳри Хоруғ низ дидан намуд. Дар ин ҷо дар ояндаи наздик сохтмони корхонаи замонавӣ барои коркарди партовҳои сахти маишӣ оғоз хоҳад ёфт. Иттилоъ дода шуд, ки бинобар сар задани пандемияи коронавирус дар соли 2020 ба муҳлати 6 моҳ кор дар ин ҷо ба таъхир гузошта шуда буд. Танҳо соли равон ҷараёни корҳо идома дода шуданд. Дар баробари суръат бахшидани корҳои бунёдӣ дар ин иншооти барои хоҷагии шаҳр муҳим, раиси шаҳр таваҷҷӯҳи масъулинро ба бартараф намудани мушкилиҳои ҷой дошта дар мавриди беҳбуд бахшидани роҳи нақлиётӣ дар самти аз шаҳри Хоруғ то мавзеи Ниводак ҷалб намуда, барои бартараф намудани костагиҳо супоришҳои иловагӣ дод. Зимни суҳбат қайд шуд, ки арзанда истиқбол гирифтани 30-умин солгарди озодии комили ватан, истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон он маъноро дорад, ки сидқан, бо тафохур, бо ихлос, бо сарбаландии том заҳматписандӣ карда, дар ободии ватан бо тамоми нерӯ ҳиссагузорӣ намудан аст. Ҳамоиши илмии амалиро муовини раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Иматшозода Анвар Иматшо ҳусни оғоз бахшида, барои баргузории чунин чорабинӣ дар вилоят изҳори сипос намуд. Гуфта шуд, ки таъмини амнияти иттилоотӣ яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб рафта, беэътиноӣ зоҳир намудан нисбати ин мавзӯъ боиси халалдор шудани амнияти давлат мегардад. Дар шароити мураккаби ҷаҳонишавӣ ва роҳандозии ҳукумати электронӣ тамоми намояндагони мақомоти давлатӣ ва ташкилотҳоро мебояд барои тақвият додани фаъолият дар самти ҳифзи иттилоот кӯшиши ҳамаҷониба намоянд. Дар рафти конфронс Абдураҳмонзода Карим Ҷумъа, роҳбари саридораи ҳифзи сирри давлатии назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар намояндагони саридора паҳлӯҳои гуногуни назариявӣ ва илмию амалии таъмини амнияти иттилоотиро дар замони муосир мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. Гуфта шуд, ки маҳз дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо ташаббуси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон заминаҳои меъёриву ҳуқуқӣ ва ташкилии таъмини амнияти иттилоотӣ ташаккул ёфта, гузариш ба ҳукумати электрониву иқтисоди рақамӣ дар ин давра аҳамияти амнияти иттилоотиро дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ ҳамчун масъалаи мубрам арзёбӣ менамояд. Конфронсияи ҷумҳуриявии илмию амалӣ дар мавзӯъҳои масъалаҳои мубрами таъмини амнияти иттилоотӣ баргузор гардид. Дар конфронсияи мазкур намояндагони мақомотҳои давлатӣ ва ташкилотҳо, инчунин дигар мутахассисони соҳа иштирок намуда, паҳлӯҳои гуногуни назариявӣ ва илмию амалии таъмини амнияти иттилоотиро мавриди баррасӣ қарор доданд. Дар шароити мураккабии ҷаҳонишавӣ таъмини амнияти иттилоотӣ яке аз масъалаҳои муҳим ба шумор меравад. Дар конфронси имрӯза қайд гардид, ки маҳз дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо ташаббуси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон заминаҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва ташкили таъмини амнияти иттилоотӣ ташаккул ёфтааст. Гузариш ба гардиши электронии ҳуҷҷатҳо ва роҳандозии ҳукумати электронӣ, инчунин қадамҳои нахустин ба сӯи иқтисоди рақамӣ амнияти иттилоотиро дар тамоми соҳаҳои гуногун масъалаҳои мубрам арзёбӣ менамоянд. Дар ҷараёни баромадҳо масъалаи ҳифзи техникии иттилоот ва таносуби таҷрибаи миллӣ ва байналмилалии таъмини амнияти иттилоотӣ низ мавриди баррасии мутахассисон қарор гирифта, хулосаҳои илмию амалӣ пешниҳод гардиданд. Қайд шуд, ки баробари роҳандозӣ гардидани ҳукумати электронӣ воридоти воситаҳои техникӣ ба давлат зиёд шуда истодааст. Аз ин рӯ барои тайёр намудани кадрҳои баландихтисос барои ҳифзи маълумоти дорои сирри давлатӣ ва таъмини амнияти иттилоотии шаҳрвандон курсҳои такмили ихтисос ташкил дода, мутахассисонро ҷалб менамояд. Ҳамаи таҷҳизоту технику технология, ки имрӯз ба қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мегардад, ин ҳама аз таҷҳизотҳои хориҷа мебошад ва баҳри пешгирӣ намудан аз ифшошавии маълумоти коркардшаванда дар компютери мақомоти давлатӣ ва ташкилот, компютерҳоро бояд ҳифз намоем. Бояд пешгирӣ аз чунин хатарҳое, ки дар шароити имрӯза ҳаст, аз разведкаи техникии хориҷӣ ҳимоя намуда, онро Сари вақт пешгирӣ намудан лозим мебошад. Дар конференсия имрӯза маърузаҳо омода гардида ба мақомоти, ба иштирокчиёни имрӯз конференсия имрӯза, ки аз мақомоти давлатӣ ва ташкилот мебошанд, маърузаҳо омода гардида доир ба масъалаҳои мубрами амнияти иттилоотӣ ҷиҳати пешгирӣ намудан аз хатарҳое, ки дар фазои амнияти иттилоотӣ мебошад, омода гардида ба иштирокчиёни ҷаласа пешниҳод мегардад. Дар фарҷоми ҳамоиш аз ҷониби иштирокдорон пешниҳодоти марбут манзур гардида, инчунин ба саволҳои пешниҳод гардида ҷавобҳои мушаххас дода шуданд. Кормандони шӯъбаи хадамоти давлатии оташнишонии вилоят пайваста барои баланд бардоштани маҳорати касбии худ талош меварзанд. Яке аз роҳҳои боло бурдани сатҳи донишҳои назариявӣ ва амалӣ ин баргузор кардани машқҳои тактикӣ мебошад. Такрор модари ҳамаи комёбист. Каме фориғ дастаи худихтиёрии муассисаи таълимиро ба нақшаи муассисаи мазкур ва роҳҳои наҷоти зарардидагон шинос намуданд. Пас аз он машқи тактикӣ оғоз ёфт. Мутобиқи ривоят, дар ҳавлии ин муассисаи таълимӣ сӯхтор ба амал омадааст ва алангаи оташ бар асари шамол долону синфхонаҳоро низ фаро гирифтааст. Як гурӯҳи оташнишонон барои ҷилавгирӣ аз паҳншавии бештари сӯхтор аввал манбаи аслии оташро пайдо ва хомӯш намуданд. Дар ҳамин ҳол гурӯҳи дигар ба долону синфхонаҳо ворид гашта, хонандагонро ба воситаи дарҳои эҳтиётӣ ба берун кӯч доданд. Онҳое, ки бар асари дуди ғализи оташ беҳуш шуданд, зуд ба воситаи тиреза ба берун мебароварданд. Дар саҳни авлӣ, дар ҷои бехатар, ин зарардидагонро табибони маркази ёрии таъҷилӣ бо дору ва давои зарурӣ интизор буданд. Яке аз мақсадҳое, ки ҳамеша оташнишонон дар назди худ мегузоранд, ин қабл аз ҳама наҷоти ҷони одамон аст, зеро ҷони як инсон қимматтар аз ҳама гуна моли дунё аст. Муовини сардори шӯъбаи хадамоти оташнишонии вилоят низ баргузории чунин машқҳоро ҳам ба фоидаи оташнишонон ва ҳам худи сокинони шаҳр меҳисобад, зеро дар сурати рух додани сӯхтор ҳар ду тараф медонанд, ки кадом корҳоро анҷом диҳанд ва яке ба кори дигаре халал намерасонад. Бинобар ин, мутобиқи нақша машқҳои тактикиро сарфи назар аз баъзе мушкилот сари вақт баргузор мекунанд. Мақсад аз гузарондани ин машқҳои амалии тактикӣ ин, яъне дар вақти сар задани ҳодисаҳои сӯхтор дар ҳолати омодабошӣ қарор доштани техника ва таҷҳизотҳои техникӣ ва ҳайати шахсӣ мебошад ва инчунин дар вақти чунин ҳолатҳо оиди омодагии дастаи ихтиёрии оташнишонии мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами се мебошад. Ва чӣ хеле ки дида истодаед, имрӯз он вазифаҳое, ки дар назди ҳайати шахсии хадамоти давлатии оташнишонӣ, дастаи ихтиёрии оташнишонӣ ва кормандони ёрии таъҷилӣ гузошта шуданд, ҳайати шахсӣ дар якҷогӣ бо хонандагони таҳсилоти миёнаи умумии рақами се тавонистанд он вазифаҳои дар наздашон гузошташуда ба хубӣ анҷом диҳанд. Дар 5 моҳи соли равон чанд ҳодисаи сӯхтор ба амал омаданд, ки бар асари ин сӯхторҳо як нафар ҷони худро аз даст дод. Дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар давоми 5 моҳи соли ҷорӣ 10 ҳодисаи сӯхтор ба қайд гирифта шуданд ва мутаассифона ҳангоми сӯхтор як нафар дар натиҷаи сӯхтор фавтид ва дигар сӯхторҳое, ки дар ҳудуди вилоят ба қайд гирифта шуданд, хушбахтона фавти одамон ба қайд гирифта нашуд. Аммаи сӯхторҳо аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ хомӯш карда шуданд ва минбаъдам кӯшиш менамоем, ки барои бурдани корҳои ташвиқотӣ, тақдиботӣ барои наҷот додани одамон ва пешгирӣ намудани ҳодисаҳои сӯхтор дар ҳудуди вилоят чорабиниҳои профилактикии оташнишониро зиёдтар гузаронем. Дар ҷамъбасти машқи тактикии дастаи ихтиёрии хонандагон, ки дар хомӯш намудани сӯхтор ба оташнишонон кӯмаке ба мавқеъ расонанд, бо ифтихорномаҳо қадр карда шуданд. Масъулини баргузории ин машқ аз хонандагону омӯзгорон даъват намуданд, ки нисбат ба сӯхтор беэътиноӣ накунанд ва ҳангоми сар задани сӯхтор зуд бо навбатдори хадамоти оташнишонӣ тамос бигиранд, зеро барои хомӯш кардани сӯхтор ҳар сонияву дақиқа ғанимат аст. Барои ҳамкории пайваста бо шӯъбаи хадамоти оташнишонӣ, риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ва ширкати фаъол дар машқи тактикӣ ба директори муассисаи мазкур Таҳмина Ёдгоршоева ифтихорнома тақдим карда шуд. Машқи тактикӣ бо риояи ҳамаи қоидаву шартҳо анҷом ёфт. Дар ҳошияи сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, баргузории озмунҳо аз қабили Тоҷикистон ватани азизи ман, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм, фуруғи маърифат, андалеб ва ҷилваи рангҳо низ байни табақаҳои гуногуни ҷомеа доир мегардад. Баргузории чунин озмунҳо ба хотири дарёфти рушди истеъдодҳо, сухандону суханвар ва пайдо намудани санъаткорони асил мусоидат менамояд. Дар ноҳияи Ванҷ озмуни ҷилваи рангҳо бо иштироки бонувон ва занони ҳунарманди ин ноҳия доир гардид. Ҷиҳати таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон фестивал озмун намоиш ид бо амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардиданд, ки дар асоси ин нақшачорабиниҳо имрӯз бахши кор бо занон ва оилаи ноҳияи Ванҷ даври ноҳияи фестивали ҷилваи рангҳоро дар ноҳияи Ванҷ гузаронид. Мақсади асосии баргузории ин фестивал баланд бардоштани мақому манзалати сару либоси миллӣ, намоиш додани ҳунари волои тароҳон дар матоъҳои миллӣ аз қабили атласу шоҳӣ, адрасу чакан ва гулдӯзӣ мебошад. Озмуни мазкур аз шартҳои зерин: нишон додани либосҳои ҳаррӯза ва идона, тайёр намудани ҳар гуна ҳунарҳои дастӣ аз қабили таркдӯзӣ, чакандӯзӣ ва бофандагӣ, ҳамчунин омода кардани арӯс иборат буда, пешкаши ҳайати ҳакамон гардонида шуд. Ҳайати ҳакамон ба таври шаффоф ва нуқтасанҷона ба ҳар як баромад баҳои лоиқ дода, беҳтаринҳо муайян карда шуданд. Ғолибони озмун ба даври вилоятӣ роҳхат пайдо мекунанд. Бо мақсади дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар китобхонаи марказии шаҳри Хоруғ ба номи Ҳофизи Шерозӣ озмуни ҷумҳуриявии ҳамнишинӣ нест беҳтар аз китоб баргузор гардид. Директори китобхона Шаҳло Давлатова зимни баромад гуфт, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таълиму тадриси кӯдакону наврасон диққати махсус дода, онҳоро ба мутоила намудани китоб, аз худ намудани дониши муосир ҳидоят мекунад. Қайд кард, ки китоб дар ҳама давру замон қимати худро аз даст надода, раҳнамои инсон дар зиндагӣ мемонад. Аъзоёни китобхонаи марказии шаҳри Хоруғ ба ин озмун бо омодагии ҳаматарафа ҳозир шуданд ва доир ба асарҳои насрию назмие, ки мутоила карданд, маълумот дода, ба суолҳои иловагии ҳайати ҳакамон посух гардонданд. Ҳар яке аз иштирокчиёни озмун зиёда аз 50 китобро мутоила намуда, кӯшиш бар он доранд, ки шумораи онҳоро зиёд намоянд. Китоб дӯсти вафодори шахс аст. Асосгузори сулҳу ваҳдат, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мо, насли наврас, ба хондани китоб ҷалб кард, то ки дониши мо васеъ гардад. Ман зиёда аз 50 китобро мутолиа намудаам ва мехоҳам бисёртар китобро хонам. Мақсади асосӣ аз баргузор кардани озмуни мазкур ин баланд бардоштани сатҳи фарҳанги иттилоотии кӯдакону наврасон, эҳтиром ва муҳаббат нисбат ба китоб ва ба ин васила бедор кардани шавқу рағбати кӯдакону наврасон нисбат ба мутоилаи китоб, муаррифии осори адабиёти классикиву муосири тоҷик мебошад. Ба ғолибони озмун ва фаъолони китобхона ифтихорнома супурда шуд. Озмуни вилоятии мураббии соли Тоҷикистон соли 2021 сардори раёсати маорифи вилоят мухтори кӯҳистони Бадахшон Ҳодина Шоумаров баромад намуда қайд кард, ки таълиму тарбияи то мактабӣ зинаи муҳимтарини ташаккули шахсият ва такурсии устувори омӯзиш буда, ҳамчун баёнгари дастовардҳои кӯдакон дар фаъолияти ояндаи онҳо мебошад. Дар шароити кунунӣ талабот нисбати муассисаҳои томактабӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дучанд гардида, аз омӯзгорон, волидайн ва худи хонандагон масъулияти бештар дар ин росто тақаззо карда мешавад. Рушди кӯдак аз бисёр ҷиҳат ба муассисаҳои таҳсилот иртибот дорад. Хишти аввал дар таълиму тарбияи кӯдак аввал дар ҳоила, баъдан дар муассисаҳои томактабӣ гузошта мешавад ва кӯдакон бояд на дар муҳити хона, балки дар муассисаҳои томактабӣ бештар таълиму тарбия гиранд. Озмуни мураббии соли Тоҷикистон ҷанбаст гардида, ҷои аввал насиби мураббӣ аз шаҳри Хоруғ, ҷои дуюм насиби намояндаи ноҳияи Ишкошим ва ҷои сеюмро бошад мураббӣ аз ноҳияи Шуғнон касб намуд. Мураббии маркази инкишофи кӯдакони хадамоти Оғохон Гулрӯ Гулбекова дар озмуни вилоятии мураббии соли Тоҷикистон соли 2021 ҷои аввалро сазовор гардида, кӯшиш бар он равона менамояд, ки дар таълиму тарбияи кӯдаконро дар ҳувияи худшиносии миллӣ баро гузошта, ба натиҷаҳои боз ҳам баландтар ноҳил гардад. Иштирокчиёни дигар низ изҳори миннатдории худро ба раёсати маорифи вилоят баён намуданд, ки чунин озмунҳоро рӯи кор меоранд. Маориф яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, пайваста дар маркази диққати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ва ҳамасола барои баланд бардоштани маҳорати касбии омӯзгорон, мураббиён озмунҳо ташкил карда мешавад, то ки сатҳу сифати таҳсил дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба дараҷаи баланд бошад. Ва хушбахтона имрӯз Аз мо маорифчиёни ноҳияи Ишкошим низ ширкат варзидем ва мураббии кӯдакистони рақами дуи ноҳияи рақами сеи ноҳияи Ишкошим сазовори ҷои дуюм гашт. Хеле хушбахтам. Дар фарҷоми озмун ба ғолибон аз тарафи раёсати маориф вилоят ифтихорнома ва мукофоти пулӣ супорида шуд. Воқеан маводи мухаддир аз хавфноктарин хатарҳоест, ки ба ҳаёту саломатӣ, иқтисодиёту маънавиёт ва пешрафту тараққиёти олами башарият таҳдид намуда, ба ҳар сарзамине ки он қадам ранҷа фармояд, танҳо маргу маҳбас ногузир буда, ҳамасола миллионҳо нафар одамон аз таъсири заҳрноки он ҷони ҷавони худро нисор менамоянд ва садҳо ҳазор нафари дигар муфлису дардманд ва гирифтори бемории мушкилдавои нашъамандӣ мегарданд. Аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боз як амали ғайриқонунии муомилоти маводи мухаддир аз тарафи гурӯҳи муташаккили ҷиноятии нашъаҷалоб пешгирӣ гардид. Ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милисияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хоруғ дар ҳудуди шаҳр ҳамчун гумонбар ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир Мавлододов Баҳодур Маъзарович, соли таваллудаш 1974, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хоруғ, оиладор, соҳиби ду фарзанд, қаблан соли 2010 барои даст задан ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир суд шудааст, ҳамчун гумонбари даст задан ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир дастгир гардид. Нашъамандӣ вабои аср ба ҳисоб рафта, албатта ҷомеаи моро низ маризи заиф мегардонад ва ба сари аҳли хонадон рӯзи сиёҳу мусибат меорад. Яке воситаҳо нашъадорро ба манбаи даромад табдил дода, ба ҳамсояи худ ва мулки дигар бори марг мебарад. Дуюм, бар ивази маблағи зиёд барои як лаҳза дилхушӣ ба ҷони ҷавонаш зарари зиёде расонда, ба марг оварда мерасонад. Нашъаҷалобон фаромӯш кардаанд, ба хотири даромади муфт ва баҳра бурдан аз пули воситаҳо нашъадор ҷиноят содир карда истодаанд ва ин ба ҳаёти осоишта оқибатҳои нохушеро пештар меорад. Нашъаҷалобӣ ин ба нест овардани генофонди миллат оварда мерасонад ва мо шоҳиди ҳонем, ки ҳар сол даҳҳо ҷавон аз истеъмоли воситаҳои нашъадор фавтида, садҳои дигар ба бемориҳои сироятӣ, вирусу норасоии масунияти одам ва гепатит шуда истодаанд. Аз ин лиҳоз ман ба ҷавонон муроҷиат менамоям, ки фирефтаи гурӯҳҳои муташаккили нашъаҷалоб нагарданд. Зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз дастгиршуда Мавлододов Баҳодур Маъзарович бастаи полиэтиленӣ, ки дар дохилаш маводи монанд ба маводи мухаддир дарёфт ва мусодира карда шуд. Дастгиршуда Мавлододов Баҳодур Маъзарович дидаву дониста, ки бо ин кирдори худ пеш ба муҳлати 13 сол аз озодӣ маҳрум гардида буд, боз такроран даст ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир задааст. Мувофиқи хулосаи шӯъбаи ташхиси криминалистии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон маводи мусодира карда шуда ба маводи мухаддири нави ҳашиш мансуб буда, вазни холисаш 1 килограмму 739 граммро ташкил медиҳад. Ҳангоми пурсиш аз ҷониби кормандони шӯъбаи тафтишотии милисияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хоруғ дастгиршуда Мавлододов Баҳодур Маъзарович барои даст доштан ба хариду фурӯши ғайриқонунии маводи мухаддир пурра иқрор гардида, нишондод дод, ки маводи мухаддирро аз шаҳрванди Ҷумҳурии Исломии Афғонистон бо номи Иқбол бо маслиҳати пешакӣ ба ивази маблағи пулӣ ба даст овардааст. Ман Мавлододов Баҳодур, соли таваллудам 1974, истиқоматкунандаи шаҳри Хоруғ, кӯчаи Қиматшоҳи Матшоҳ, дар давоми соли 2010 барои даст задан ба маводи мухаддир ба миқдори махсусан калон аз тарофаи суди ноҳияи Рӯдакӣ шаҳри Душанбе ба муҳлати 13 сол аз озодӣ маҳрум шудам. Дар ҳангоми дар адои ҷазо бо Иқбол ном шахс аз Ҷумҳурии Афғонистон шинос шудам. Соли 2017 озод гардида будам. Давоми соли 2021 бо шаҳрванди Иқбол тавассути телефони мобилӣ суҳбат мекардам. Дар давоми моҳи май соли ҷорӣ дар бораи маводи мухаддир ба маблағи $400 маслиҳат намуда будем. Маслиҳати пешакиам бо Иқбол маводи мухаддирро дар маҳаллаи Тем шаҳри Хоруғ оварда, дар лаби дарё пинҳон намуд. Баъд аз он Иқбол шаҳрванди Ҷумҳурии Афғонистон бо шаҳрванд Иқбол Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ҷои маводи мухаддирро ба ман нишон дод ва ман рафта маводи мухаддирро аз он ҷо гирифта ба муомилот бароварда, ки маро кормандони милиса қапиданд. Ман аз кори кардан сидқан пушаймон мебошам ва аз ҷавонон хоҳиш мекунам, ки даст ба маводи мухаддир назананд, чунки оқибати даст задан ба маводи мухаддир ё марг ва ё маҳбас мебошад. Айни ҳол бинобар машғул будан ба хариду фурӯши ғайриқонунии маводи нашъаовар аз ҷониби шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хоруғ нисбати Мавлододов Баҳодур Маъзарович бинобар содир намудани кирдори ҷиноятияшон бо аломати моддаи 200 қисми 3 бандҳои а, б, г, яъне ғайриқонунӣ соҳиб шудан, нигоҳ доштан, интиқол ё фиристодан бо мақсади ба соҳибияти каси дигар додани воситаи нашъадор, такроран даст ба содир намудани ҷинояти қасдона гумонбар дониста шуда, мутобиқи Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз гардида, аз ҷониби суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ гардид. Маводи мухаддир заҳр аст. Касоне ки даст ба ин мавод мезананд, бояд фаромӯш накунанд, ки рӯзе мешавад, ки худ мубталои нашъамандӣ мегарданд. Ман ҳамчун як ҷавон барои ҷавонон чунин гуфтаниям, ки аз маводи мухаддир даст кашанд, чунки онҳо бо ин рафтори худ метавонанд худ ва атрофиёни худро заҳролуд намоянд. Мо бояд ҷомеаи солимро бисозем. Аз маводи мухаддир даст кашед, чунки ин заҳр аст, қотил аст. Ситоди байнидораи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъкид менамояд, ки маводи мухаддир имрӯз ба ҳаёту саломатӣ, иқтисодиёту маънавиёт ва пешрафту тараққиёти ҳар давлату миллат таъсири манфӣ мерасонад. Аз шаҳрвандони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон даъват ба амал оварда мешавад, ки дар мубориза бо ҷинояткорӣ, муомилот, хариду фурӯш ва паҳннамоии ин маводи заҳролудкунандаи ақлу хиради инсонӣ дар ҷомеа худро бетараф нагирифта, ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пурзур намоянд ва дар самти ҷилавгирӣ аз ҳар гуна амалҳои ғайриқонунии номатлуб дар ҷомеа ҳиссагузор бошанд.